ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роҳӣ кардам ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имои экраномада роҳӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Бухтар, аз Регар, аз шаҳри Кӯлов ва дӯстони азиз аз территорияи Сарбан, аз территорияи Калхозобод ҳам ҳастад. ва инчунин хонаҳои фурӯшии заминӣ аз Душанбе, шаҳри Бухтар ва дигар территория ҳастанд ки бо нархҳои арзон бартон пешкаш мекунем. барои ҳам видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментарӣ нависед ки ба шумо чӣ хеле хонаҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда ҷудо карда баҳри шумо пешкаш мекунем. хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 158 сомонӣ. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем, то охираш тамошо кунем. маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кунанд, як компания грузоперевозка хубро ба шумо тавсия метиҳем ки компанияка Ёқуб яка бурӯи шуморо аз Москва, Московский област қабул мекунад ва ба территорияи Душанбе, Ёвон, Ваҳдат, Тисор, Регар ва инчунин ба территорияи Хатлон 25та ноҳияшта оварда мерасонанд. аз шаҳри Бухтар сар кардагӣ то Данғара, Кӯлов, Вусеъ, Фархур ва территорияи Калхозу обшим 25та ноҳияҳои шаҳри Хатлон оварда мерасонанд. 1.5 камази ҳастае ки ба территорияи Хатлон 25та ноҳияш бурда мерасонанд. фарқ надорад Кӯлобай, Вусеъ, Фархур куҷое ки набоша бурда мерасонанд. ва инчунин территорияи Тобе марказӣ ям Душанбе ҳама территорияш, яъне ки территорияи гӯшаи вараи Душанбеда оварда мерасонанд. ва инчунин мошини майда ҳам доранд ки мошини майда кати рафта бортона аз замун ҷои кор ё ки аз замун хонатон рафта мегиранд, яъне ки мошини майда рафта аз ҷои кор то пеши камаза оварда мерасонанд. нархи мақсад бор аз кило вобаста мекунанд ва агар айноми канали мо гап занед ба шумо скидка арзон мекунанд. маромад компанияка Ёқуб ба шумо тавсия метиҳем аз номи канали мо гап занед, скидка дорад. маромад албатта бортона роҳӣ кунед. дӯстони азиз, агар шумо орзуи ҳаҷи умра рафтан дошта бошед, ба шумо як ширкатеро тавсия метиҳем ки ино худашон ҳама виза, пиза, билет ва ҷои хурду хӯрокша ҳамаша шумода туғрӣ карда метиҳанд, яъне ки ҳамаша якҷоя карда метиҳанд. аз даст як одам мегирен ва соху саломат мебиёен. як ширкати хуби ҳастад ки дӯстони азиз, як бародари тоҷик худамон ҳастад ки ҳамин хел ширкат дорад ки мақсад ба ҳаҷи умра шумоя мақсад документотона, визатона ва билета ва ҷои гостиница, меҳмонхона, хобушкати ҳамаша туғрӣ карда метиҳад. кадоме ки хоҳишманди мақсад дорад ҳамин хел мисол ҳаҷи умра рафтан, мақсад ин ҳамин рақамошон занг занед ё ки дар ҳамин рақамошон WhatsApp ҳам дорад. якташ рақамҳои Тоҷикистон ҳастанд ки мегафоила пайваст дорад ва дуюмгинаи рақамошон +95 512 4728 ҳам WhatsApp ҳам Telegram пайваст дорад. ин номера инам хел набирад карда дар WhatsApp сахранӣ кунед, яъне ки WhatsAppшон мебурояд. чӣ маълумоте ки мехоҳед, чӣ саволе ки доред дар ҳамин рақамошон тиҳен шумода мақсад фаҳмода метиҳанд. айни ҳол аксия карда гаста мақсад ки мисол билетошон арзон аста, виза пиза ҳамаша якҷоя карда метиҳанд бо нархи арзон. айноми канали мо шумо гап занед, бо ба шумо скидка ва арзон мекунанд, ба шумо тавсия метиҳем. ҳаҷи умра и ҳар як орзуи як марди тоҷик аст. мард дӯстон азиз, шумо аз куҷое ки набошед, дар Россия, аз Қазоқистон, Ӯзбекистон, аз Тоҷикистон, аз куҷое набошед, ба шумо билетчат электроник карда равон мекунанд. хайна бештар маълумотҳои пурраша аз рақамҳои WhatsApp гиред. маромад мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум квартираи фурӯшӣ имрӯза ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни корҳо пеши поста қарор дорад. ҷои беҳтарин, лави роҳи калон, ҷои бениҳоят хуб аст. ҳама чӣ дар пешаш. якхонага квартира ҳаст ки дар якум ошӯна қарор дорад, 36 квадрати метр. бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня дорад. ремонтҳои замонави доми нав аст ки метавонед ки ҷара даже ҳамин квартира ягон магазинам кунед мешавад. дар пеши дом мактаб, мағозаҳо, банк, супермаркет, дорухона ҳама чи аст. агар шумо ҳам хоҳед ҳамҷа метавонед ки ягон мағоза кунед ё ки ягон мақсад ягон аптека ягон чӣ кунед, ихелам мешавад. мақсад квартира мехаред, метавонед ки ҳамҷара якхонага метавонед магазин ягон чӣ кунед, якум этажа ки ҷои бениҳоят хуб аст. хона мегӯяд ремонт кардаги аст, доми нав аст. айни ҳол дар инҷа ҳоли ҳеҷ кас зиндагӣ кардаги нест. мега ҳамаи условияш тайёр метавонӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. нархш мега срочно пул дар кор мефурӯшад бо нархи 205,000 сомонӣ аст. бадон ки боз муомила мешавад. 36 квадрат аст. бадон ки проектҳои духонага баринай. ҳамаи условияш ҳастай.
техпаспорт ҳуҷҷат ҳамаш мега тайёра дар номтон карда метиҳанд. Шахсоне ки мега мехарам мега бо арзон мега. Дӯстони азиз, агар шумо ин квартира зиндаги мекунед, агар хоҳед шумо метавонед ки мақсад ки ягон мағоза, ягон аптека, ягон ҷои паримахр кинед. ҳамин хелам меша барои ки ҷош мувофиқ астай. Хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони Тоҷикистон промои кор мекунад, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг зада бештар маълумотша мегиред. нашуд нархашон мега арзон мекунем. аз шумо хоҳиш ки лайкора фаромӯш накунед ва силикаи навори моро дар WhatsApp имо подписаш кунед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Калхозобод, дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, кӯчаи Файзалӣ Саидов, пеши Вайкават, пеши Бозор. ҳама чи дар пешай. дар сентри ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ дае ки ҷош бениҳоят хуб аст ки ҳама чи дар пешаш. 18 сотиқ замин аст ки 4 дар хона дорад, якта коридор, ошхона, баня, кухни, падва дорад. ремонтош завона аст, бадон ки фақат хона бе чизи чора фурӯхта мешавад. фақат хонаи тайёр медоред зиндагӣ мекунед ки чизи чора тахтон меорен. фақат хонаи тайёр аст бадром. 18 сотиқ замин ай. ҳамин территорияи ҷои зуруш, ҳамин районаш, ҳаминҷа худаш заминошон қимат аст ки инҷа фақат ҳамин оилаҳо, ҳама хонаҳо заминошон майда ай. рӯи ҳаволӣ битон карда гидаш пол ниход маҳкам, об, свет, ягон мушкил надорад пешаш дад. дӯстони азиз, банк, аптека, мактаб, масҷид, хоб бозор, военкомат ҳамаш дар пеша, ягон мушкилӣ намекашед. ҳамин сентри ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румида, кӯчаи Саидов ва пеши военкомат Бозор. дастирошона мега бениҳоят сум дар кора мега мефурӯшад бо нархи арзон. 260 мега ки бо конкретна муомила дорад. 260 000 сомонӣ бадро ки муомила мешавад. якумаш рақамои мегафон Тоҷикистон ки ахираш 90 кор мекунад ва дуюмаш рақамои Россия 32 инаш кор мекунад, WhatsApp дорад ва рақамои сеюмаш инаш ҳам Россия аст ки инаш дар WhatsApp ҳам пайваст доранд. ахираш 37. дута рақамои Россия, якта рақамои Тоҷикистон, ҳар сеш опшн кор мекунад ва рақамои Россия ҳар дошта WhatsApp пайваст. дӯстони азиз, шахсоне ки мехарам мега боз муомила мекунем. ошхона, баня, кухни ҳамаш 100% хона тайёр аст, медонед фақат зиндагӣ мекунед. 4 дар хона бо қати подвал шай. агар шумо харидор ки бошед, шумо занг занед, бо шумо фаҳмода метавад ва муомила мекунад. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳда, дар район. якхонага квартира аст ки духонагаш кадаган дар 8-ум ошӯна қарор дорад, 51 квадрати метр. бо свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, ремонтҳои замонавӣ ва лифтшам кор мекунад. дар пеши дом мегад наздик мактаб, садик ва мағозаҳо ҳамихел чизҳо ҳастай. доми нав аста мегад одамо зиндагӣ доранд. дӯстони азиз, бо шароитҳои замонавӣ. дар 8-ум ошӯна 51 квадрат, лифт ҳамаш кор мекунад. духонага кадагӣ ай. дастирошона мегад фурӯхта мешавад бо нархи 255 000 сомонӣ ки боз савдо дорад. шахсоне ки аз территорияи Ваҳдат квартирахар ки бошед, рақамҳошон ҳастай, мегафон кор мекунад, метавонед ки бештар маълумотҳои пурраша гиред. дӯстони азиз, шумо дам агар хамхали квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ, замини холӣ, мошин, ягон техника, ягон гову мол, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маълумот рӯй кунед, мо рекламаш мекунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар территорияи Душанбе, дар ноҳияи Рудаки, Ленинский район, тарафи Дарёбод, Канечкаи 54. 8 сотиқ замин мақсад дорад ки 4 дар хона, дӯстони азиз, ки фундамент дорад ки боз 2 хонаи дига коробка дорад. гирди ванаш пол ниход маҳкам, об свет дорад, хай одамо зиндагӣ доранд. дӯстони азиз, хонаш хай гӯем тайёр нест. хона дӯстони азиз фақат баъзе хеле временка дорад, боз фундаментро рехтагӣ ва даврӯза часпондагӣ аст. агар харидори аниқ боша мега арзонтар нархша 185 та мега боз муомила доштай. ҷош мега бениҳоят ҷои хуб аст, мега ҷои беҳтарин. хай шахсоне даки дар кор боша, рақамошон аст, тисел кор мекунад, бештар маълумотша мегирем. аз куҷое ки ба шумо хона, замин, квартира ки лозим бошад, дар комментария нависед. мо дар видеои оянда агар ёфтем шумо да пешкаш мекунем. ва аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотона фаромӯш накунед ва силикаи навори моро подписаш кунед. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. як квартираи фурӯшӣ аст бадрон ки срочная қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар Шамсиддини Шоҳин гуфтага аст бадрон, пеши мақсад Натярус, ресторани Тоҳир, садик мактаб, масҷид дар наздикииш. якхонага квартира аст ки дар якум ошӯна қарор дорад,
خب 28 کвадрати метр доми 38 бадрум. Як хонага квартира дар якум ушуна 28 квадрати метр бо обсвет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. пеши натарус, пеши ресторани Тоҳир, Садиқ, мактаб, масҷид, беморхона ва дигар чиро мегӯяд дар наздикиша пеши домдай. хона мегӯяд тоза каса, аптека дар поёни дом аст. хай обшим ҷош мегӯяд беҳтарина. обшим як гала маълумот наистиянд соҳибшон. документошам мегӯяд 100%. шахсоне ки мехарам мегӯяд срочно пул дар курай. нархаш мегӯяд 170 бо арзон мекунем ва рақамош рақамои авлиён аст. шахсоне ки аз территорияи Кӯлов аз Шамсиддини Шоҳин квартираи халки бошед, ба шумо вариантҳои хуб бо арзон мешавад. маромад занг занед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Истиқлол гуфтага аст. соҳибаш шаҳри Ваҳдат ҷамоате ки деҳаи Истиқлола 6 сотиқ замин мавсуд дорад ки 4 дар хона кардага. дӯстон наздики хона коробка бо ғишти пухта катӣ. 3 дар хона мегӯяд якта веран ва ошхона баня бо хонаҳои баракам дорад. гирди ванаи хона пол ниход маҳкам ва бо об светам таъмин аст. об ва светш мегӯяд проблема нест. хонара хай мақсад камтар сохтмош нопура аст. дӯстони азиз, 4 дар хона бо ошхона баня барашта гирдаш маҳкам бо як камаз дигар санг панг амхе чиё доранд. дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ ки бо мегӯяд чақчақ мекунем. тоқа суми холӣ мегӯяд алиш палиш не. харидоре ки агар харидори аниқ боша мегӯяд омада аз пеш бинен конкретна муомила мекунем. ҳаста рақамошро мегӯяд шахсоне ки мехарам маромад занг зананд. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. як квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон ки срочна қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар шаҳраки Левака. номи пешташ ноҳияи Сарбанд Борба 10. духонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад. 56 квадрати метр бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва ремонтҳои замонави аст. бадор доми ду ошина аст. духонага дар якум ошина 56 квадрат доми ду ошина бо таҷҳизотҳои хона ва ремонтҳои замонавӣ. нархша мегӯяд 180 мегӯем бо арзон меша ё ки ягон сехонага боша мегӯяд алиш мекунем, болоиш мегӯяд маслиҳат мекунем. шахсоне ки мегӯяд сехонагам дошта боша алиш меша ва маслиҳатам дора. кадом агар сумката нархаш 180 бо конкретна муомила дорад. ҳаста рақамошро мегафон кор мекунад. шахсоне ки мехаранд маромад занг занад. дӯстони азиз, боз такрор мекунем ки агар аз куҷое ки ба шумо квартира, замин, хона, мошин ки лозим бошад дар комментария нависед. мо дар видеои оянда агар ёфтем шумода пешкаш мекунем. ба хотири меҳнатҳои мо лайки назанед, фаромӯш накунед ва навора позитсияш кунед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон ки инашам қарор дорад дар шаҳри Леваканда. номи пешина номи Сарбанд пеши мактаби 14 гуфтага пеши ҳукумат ва литсей мега соҳиб пеши паркда. 7 сотиқ замин мақсуд дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр аст ки як калидор, як ошхона, баня, кухни, гирдаш пол ниход маҳкам, даврӯзаи нав часпондагӣ аст тун азиз ва обсвечам ҳаста. медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. пеши мактаби 14 хоб пушти ҳукумат ва литсей бозор мегӯяд дар наздаш. нархаш мегӯяд 215 000 сомонӣ аст. бо конкретна арзон мекунем ва рақамошон аст тисела бадрум. шахсоне ки агар квартира хар бошанд маҳрамат занг занед дар квартира. шахсоне ки хонаи замин хонаи замини аз Сарбанд ҳам квартира ҳам хонаи замини аз Сарбанд метавонед дар работаш занг занед. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки дар Регар мешавад дар якум микрорайон пеши Кохи Нурда домои панелни. духонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад. 96 квадрати метр бен ёяд мегӯяд кушод аст. хоб дӯстони азиз, дом мегӯяд дуюм дом аст. хоб квартираи 3 ва якум ошина ҳастай бо чизи чорашкатӣ. мақсад ки ремонт дорад. кухни гарнитур, спални гарнитур ва зимни ва ледни ҳастай кондисионер ва холодильник ва ҳастай термис ва ғайраҳоро мегӯяд қатиш метавонад, яъне ки люстра, телевизор ҳамаш қатиш ҳисоб мехӯрад. лаби роҳи калона мегӯяд аз наздикани раҳда ва рӯпарои Кохи Нур хова домои панелни. нархаш мегӯяд 287. конкретна харидор боша мегӯяд савдо дорад. рақамошро тиста. шахсоне ки мехаранд маромад занг занед, дигар маълумотша гирем.
мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи восе дар кӯчари умари хаём гуфтага аст соҳибшон ки гирди ванашта полни одамо зиндагӣ доранд. 5 сотиқ замин маҳсул дорад ки седар хона кардагия ки якта калидор ошхона бания дар дуруша ва хона дӯстон хонаи коробка аст. ҳуҷҷатҳои хона 100%. хай хона камтар сохтмон дора мақсад шкатур дар тирезам хе корош мондага аст. бо шахсоне ки мехаранд бо хутон занг зада мепурсем. нархша мега 125 бо муомила мекунем ва рақамош рақамҳои авилон аст. ба кадоме ки дар кор аст марама занг зане рақамошро кор мекунад бо муомила дорад метавонед ки маълумот бештарша гирем. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар дар маркази шаҳр пеши бонки эсхата рӯбарӯи дӯстони азиз супермаркети ёвар ва домои кирпични опшони сентери бохтар аст ки пеши поликлиника. як хонага квартира аст ки дар дуюм ошӯна қарор дорад 24 квадрати метр. дуруш майдаине ки сода барои нархаш арзон аст. бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона ошхона бания дорад. хоб пешаш намегад ҳамаи намуд самт чизое ки лозимии бозор литсей масҷид бозори фаровон поликлиника ҳамаи намуд донишгоҳи носири хисрав ва балконам дорад. дӯстони азиз ҳоҷатхонам якҷоя. нархаш мега 175 бо муомила мекунем. срочно мега пул дар кора муомила дора 175 савдо дорад. ҳаста рақамошон тиса шахсоне ки аз шаҳри бохтар квартира халки бошанд марама занг занен бештар маълумоти пураша аз рақами поёмда гирем. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. баъдон ки бо нархи арзон қарор дорад дар ноҳияи фархор дар тори уртабыз. ноҳияи фархор территорияи уртабыз хонаи заминӣ ҳавлигии арзон 7 сотиқ замин мавсуат дорад. баъдон ки дудар хона кардага аст. якта ошхона бания ва аловхона дорад. акс свет шасане ки нашод овуш ягон чи гуфтагӣ нест. шахсоне ки мехаранд бо хутон маълумотҳои пураша мегирем. мумкин ов светам дошта бошане ки нагуфтиянд. нархашо мега 45 бо хайхтон савдо мекунен. 45 дар осомонӣ баъдон ки савдо дорад. шахсоне ки аз территорияи фархор хонахар ки бошанд ина ба шумо хела вариантҳои хуб аст. хонаи арзон ки эхе нархода вапша ёфтан қин аст. рақамошон мегафон аст кор мекунад метавонед ки пура маълумот ша гирем. ва дӯстони азиз мумкин ки ватсап имо пайваст дошта бошанд. лайкора фаромӯш накунед навора подписаша кунед. ва дӯстони азиз ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.